салом дӯстони азиз, боз як навгунии дигар дар шаҳри Конибодон. камтар бошад ҳам ин навор пешкаши шумоён гардонида истодаам. ва инчунин дӯстони азиз, ҳамин як рекламаро тамошо кунед, баъд видеоро та охир тамошо кунед. ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. Коргари доимӣ ба кор қабул карда мешавад. ҷавонмардоне ки сину солашон то 40 сола мебошад ба кори доимӣ қабул карда мешавад. Подольски шаҳри Русия бо худухӯрукӣ бепул ва ҷойи хоб аз тарафи корфармо таъмин карда мешавад дӯстони азиз. ва инчунин ба рақамҳои +7 985 845 0845 ва инчунин 92 782 84 06 98 799 46 25 ба тамос баромада бошед дӯстони азиз. кор ва ҷойи хоб, хурду хӯрок бепул аст. ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. боз як навгунии дигар аз шаҳри Конибодон ба шаҳрҳои Оренбург, Самара, Тольятти, Пенза, Москва, Обнинск ва Калуга чизҳои лозимии шумоёнро гирифта мебарем, яъне ки доставка мекунем. рақамҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумоён нишон дода истодааст. дӯстони азиз, ҳамин гуна Конибодон хеле зебо гаштагӣ ва инчунин бо шабҳо намин фонтанҳо ҳамаш кор мекунад. камтар бошад ҳам бинитон фта бисёри одамо хоҳиш карданд ки камтар бошад ҳам ба навор гирифтан. ҳамин гуна зебо гаштагӣ. ولی خدا خواهد باز نوار بمیگیریم. обязательно фотоаппарата окти съемка мекунем, качестве баланд кати ва пешкаши шумоён мегардонем. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариқ надошта даромадед дӯстони азиз.